душманашон ҷудо кард Абдуллоҷону Шукрона якҷояанд то зира Ҷамшеду Фотима ҷудо шиданд орзуҳошон мурдак Содиқҷону Мавлуда қариб 4 сола шиқӣ кард Содиқ ғариб шида ки Мавлуда баъди 6 моҳ шукад Шарифҷон ғарибида Гулбарг интизорша Муҳаммад Рофеу Мафтуна ҳама вақт хушбахт шаванд ганҷинат зиғ наша парвиз ҳеҷ карда намета иншоалло якҷо мешенеям бигаотад сино азоб мекаша ай зебои худ ҷудо ай Сайдакбар маҳинаи бемеҳракша боёд кадай Баҳрома дилшода шукад интизори ӯ нашид Муҳаммад ғарибӣ омадай Парвина хела дурши Сайдабону ай дилова рафтине ки бадонтира интизорат мемона як ҳаёт то охири умра Алиҷон ғарибӣ рафту Сафияю хиёнат када Мирҷону Фирӯзара тақдиршон баландӣ накад Абубакру Тахмина ай ҳамдигар ҷудо шидан Икрому Фарзона мехоҳанд ҳардаш якҷо будан Азизҷон шодонара дӯст медорад то зира Некрӯзу Роила ҳардаш ишқи мактабиян Насибаву Фаридун ҳардаш 5 сол якҷо будан Неки рӯзе духтарака қати дига кас қапидак Шердилай ғарибӣ биёя шабнама мегира Иброҳиму Ситора якдигарша сахт дӯст медора Раҷабаливу Мафтуна ошиқи якдигар мона Саидчоай Меронаи худ сахти бад нафрат дора Шаром хотири мавзуна хести ғарибӣ ома 3 сол шид якҷоян рава туй мекуна худо хоҳад Ҳоҷи ғарибӣ ома Сайдаш гузашт донишгора Билҳавас шид дугона боз ҷазир кард ҳамаи корора Фирдавса Адиба ҳардаш кабутарои ишқан Исфандиёру Мафтуна ҳеҷ вақт ҷудо нашаванд Алишер ай ғарибӣ рава шабнама мегира Шабнам да Тоҷикистон Алишера жда дора Мунису Муниса Асрору Сабрина Фирдавсу Нозанину Аслику Сабрина Санавбара Абдулло Синату Ясмина иё ай ҳам ҷудоанд Хирсандира надидан Мударрису Шабнама тақдиршон баландӣ накад ҳар рӯзи шодмон мегзара бе Муниса мане накад Муроду Санавбара маям дигар ҷудо шидан мардера даақш миҷгонаи пасаш хиёнат кад Сафараливу Осия ҷудоанд ай ҳамдигаршон Меҳробу Муборакҷону шошиқи якдигаришон Бурҳон барои саёҳат ҳатто метаҷони хича Неки саёҳат ба қадри дӯстдориш намераса Ҳоҷи Қурбону Садяхон баъди синфи 9 ҷудо шид 9 моҳ ай мекова духтарака Неки якбор надида нуш Заринара дӯст медора Қадди ҷону Шолим Назифаи сори гуфта сухтак даақш бо буру Шарноза ба ҳамдигаршон расидану резер мерангез гуфта чанд репои нава эҷод кард Зиё хиёнат кадай Нушоба бахшиш мепурса Суробу Шоҳона якҷояанд ай мактаби 15 Фирдавсу Сарвинуз ҳардаш ҳама вақт хушбахт мона Суҳроб ба як нигоҳ гесу сахти бад ошиқ шидак Беҳрӯзу Рисола 2 сол мешава во якҷоянд якдигара дӯст медоранд